ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Donkey J. Айни замон дар Қараболо қарор дорем, дар инҷо кохи борбад ва ростро ба сӯи марказ. Дар инҷо бошад шаҳраки шифобахш худи Қараболо эстакада ва ин ҳукумати ноҳияи Сино. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар сеюм ошонаи мана ҳамин бинои истиқомати ҷойгир аст. Пен хаос мебошад дӯстони азиз, бениҳоят бинои зебо. дар охири навор бошад дӯстони гиромӣ, ҳамин биноро қатъи ҳамин кӯча дар торикӣ нишон медиҳем. Ҳозир бошад медароем ба даруни хона, бисёр бад гап мезанем, рафтем. Бино ду талиб дорад дӯстони азиз ва худи хонаи фурӯшӣ. Хона боз амборхонаам дорад дӯстони азиз, ман ҳамин амборхонаам бошад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ бениҳоят хонаи зебо мебошад. Чӣ хеле ки мебинед вадапад ҳам дорад дӯстони азиз. се хонага бо масоҳати умумии 240 метри квадратӣ мебошад дӯстони гиромӣ. дар умум 240 метри квадратӣ аст. 105 метри квадратӣ ин масоҳати худи хона ва 135 метри квадратии дигар ин масоҳати дута терраса дӯстони азиз. дар сеюм ошона ҷойгир аст. худи бино аз 13 ошона иборат мебошад. бино техпаспорт дорад. бинои хуб аст дӯстони азиз. айни замон подъездҳоро таъмир карда истодаанд ва бино дар назди роҳи калон ҷойгир аст. дар якум ошона ин бино. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва ошхона дӯстони азиз. хона полноценни сехонагаин бошад. дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунем. ҳоҷатхона, ҳаммом, коридор, ҳуҷраи хоб ва ошхона тёпли пол дорад ва боз дар хона отоплениям гузарондагӣ. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи кӯдакона яъне детский мебошад. дӯстони азиз, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад дӯстони азиз. қолинҳо, пардаҳо, мебел, техника, ҳамаи телевизорҳо Android TV мебошанд. ин меҳмонхона дӯстони азиз. бинед чӣ қадар меҳмонхонаи зебо. дӯстони азиз, ин террасаи хона мебошад. хона пентхаус аст ва сарҳади террасаи худи хона аз мана ҳамин мобайн сар карда ва бинед чӣ қадар манзараи зебо. минтақаи Қараболо мебошад. минтақаи беҳтарин. ҳама чизҳои дар корӣ аз ҷумла якчандто мактаб, садиқ, донишгоҳи тиббӣ, мағозаҳо, бозорча. дар инҷо бозорчаи шому саҳар аст. дар инҷо бахшиш ва дигар чизҳои дар корӣ ҳамашон дар наздикии хона ҳастанд дӯстони азиз. минтақаи беҳтарин мебошад ва мана ҳамин гуна террасаи зебо дорад. ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. чӣ хеле ки дидед, ҳама ҳуҷраҳои истиқоматӣ телевизор доранд, кондитсионерам ҳаст дӯстони азиз. ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. кухни гарнитур ҳаст, уголок ҳаст. фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. чӣ хеле ки гуфтем, ҳамаи чизу чорааш меистад. ҳамаи мебелу техникааш дӯстони азиз оддӣ нестанд. аз мебелу техникаи босифат ва қимат мебошанд. ва ин дуюм террасаи хона дӯстони азиз. бинед чӣ қадар хонаи беҳтарин мебошад. ман ҳамин масҷиди нав. дар умум дӯстони азиз 240 метри квадратӣ мебошад. 105 метри квадратӣ масоҳати хона, 135 метри квадратӣ масоҳати ҳар дуи терраса.
дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, хонаи беҳтарин мебошад ва таъмири беҳтарин дорад. марҳамат дӯстони азиз, нархи хона $173,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барои кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, дар бегонии ин кӯча мана ҳамин гуна зебо мешавад.